дар зиндагӣ ҳар инсон роҳи худро дорад. роҳе ки бо орзуҳо оғоз мешавад, бо меҳнат идома меёбад ва бо ирода ба қуллаҳои муваффақият мерасад. барои расидан ба ҳадафҳои дар пеш гузошта ва пиёда кардани роҳ осон нест. вале онҳое ки ба орзуҳои худ содиқ мемонанд ва меҳнатро зиёд мекунанд, ҳатман ба мақсад мерасанд. дар миёни ҳазорон наврасоне ки имрӯз дар толорҳои варзишӣ тамрин мекунанд, чеҳраҳое ҳастанд ки аллакай аз овони хурдӣ роҳи худро интихоб намуданд. яке аз чунин чеҳраҳои умедбахш Манзура Сайдалиева мебошад. Манзура Сайдалиева, гулдухтари тоҷик, ки аз овони хурдсолӣ роҳи варзишро пеша кардааст ва имрӯз бо қадамҳои устувор дар ин пайроҳа ба пеш меравад. ӯ дар шаҳри Душанбе, қалби Тоҷикистон ба дунё омада, аз солҳои кӯдакӣ ба варзиш шавқу рағбати зиёд дошт. вақте ки хурд будам, бародаронам дар хона ба варзиш машғул мебуданд. синфи 1 ё 2 будам, дар одам аст. бибиам манро ба варзиши карате бурда буданд. дар он ҷо қариб як 5-6 моҳ машқ кардам. варзиш умуман ба ман маъқул буд, ба варзиш машқ кардан. ҳар як қадами хурд метавонад оғози пирӯзии бузург гардад. шояд барои бисёре аз кӯдакон варзиш танҳо як машғулияти шавқовар бошад, аммо барои Манзура он ба орзу, ҳадаф ва роҳи зиндагӣ табдил ёфтааст. қадамҳои нахустини ӯ дар варзиш аз риштаи карате оғоз ёфт. бибиаш, ки дар чашмони набераи худ завқи варзишро медид, тасмим гирифт, ки ӯро ба толори тамрин барад. Манзура низ бо шавқу рағбати зиёд ба машқҳо шурӯъ кард ва муддате дар ин навъи варзиш тамрин намуд. вақте ки дар телевизор вақте ки машқҳоро медидам, бисёр ҳавас мекардам ки кошки набераҳои ман яке аз амино шаванд. вақте ки синфи 2 буд, ман ӯро гирифта ба карате бурдам. чанд моҳ машқ карду, аз бас ки ба фикрам хурдтар буд, вай буд хай бо камтар мондем да, машқро дига партофтем. баъди ин бо Манзураро гирифтам, ҳамроҳи дигар набераам ба машқи кикбоксинг ба назди Шерзод бурдам. вақте ки дар он ҷо машқ мекардам, бисёр духтараки фаъол, фақат мегуфт Шерзод мегуфт ки амин ояндаи бисёр нақш дорад. падарам низ дар ҷавониашон ба теквондо машқ мекарданд. барои ман мехостанд ки ман ҳам низ теквондо машқ кунам. баъд падарам гуфтанд ки ман туро ба теквондо мебарам. як рӯз ман дар он вақтҳо ба забони англисӣ иловагӣ дарсҳо мерафтам. аз дарси иловагиам омадам, падарам дар хона буд. баъд дадам гуфтанд ки либосиятро иваз кун ва ман туро ба назди дӯстам Далер Сираев, ба назди он кас мебарам. аммо зиндагӣ баъзан инсонро ба роҳе мебарад, ки дар он имкониятҳои нав кушода мешаванд. пас аз чанд вақт падари Манзура қарор кард, ки барои рушди беҳтари маҳорати варзишии духтараш, ӯро ба назди дӯсташ мураббии риштаи теквондо Далер Тураев бурад. ин қарор барои Манзура як қадами нав ва сарнавиштсоз гардид. ин тавр Манзура каратеро бо теквондо иваз кард. ёдам дорам ки соли 2022 сол моҳи феврал буд ё моҳи март буд, падараш ба назди ман овард Манзурая қати хоҳарош додарош қати. якум дарси Манзурая вақте ки ман техникаша дидам, ман дадарша гуфтам худо хоҳад ман и духтарака чемпиони ҷаҳон олӣ мекунам, чунки ман талантша дидам. якум рӯз ягонаи духтар ки як солда камарбанди сиёҳа гирифт. вай ҳамин тавр Манзура қадамҳои нахустини худро дар риштаи таеквондо гузошт. варзише ки на танҳо қувваи ҷисм, балки иродаи мустаҳкам, сабру тоқат ва интизоми баландро талаб мекунад. машқҳои сахт, такрори пайвастаи ҳаракатҳо ва талаботи ҷиддии мураббӣ ҳамаи ин қадамҳои аввалини роҳи бузурганд.
ҳамин тавр ҳам аз рӯзҳои аввали машқҳо ба ман хеле машқи теквондо писанд омад ва дар он ҷо ҳаст барномаи тили ва ҳаст барномаи спарринг. Аз аввал тили ба ман хеле маъқул буд ва дар мусобиқаҳо ҳам низ ман аз ду намуд баромад мекунам бисёр вақт, ҳам аз тили, ҳам аз спарринг. мураббӣ Далел Тураев аз рӯзҳои аввали тамрин истеъдоди ин гурдофаридро пай буд. умед дид ки дар симои Манзура на танҳо як шогирди оддӣ, балки варзишгаре ба камол мерасад, ки метавонад дар оянда номбардори миллати тоҷик шавад. вақте ки баъд аз 2 моҳе ки машқ кардам ба Ташкент сафар мекунем барои мусобиқа, дар он ҷо ман бо як духтареке ки хеле зиёд машқ мекард, қариб 6-7 сол ба фикрам, ва духтари устоди варзиш дар он ҷо буд, духтари ҳамон қад буд, камарбанди сиёҳ дошт. Дар он ҷо ман бо ӯ рақобат карда якумин рақобатамро бой додам ва дар ҳамон мусобиқа ман бо ҷои дуюм баргаштам. аз ин ҷои дигар ман роҳафзода нашуда, ба худам мақсад гузоштам ки дар мусобиқаҳои дигар боз ҷиддитар машқ кунам, барои он ки бо ҳамин гуна варзишгарон баромада боз ҳамон духтаракро ғолиб бароям. бо роҳнамоии мураббӣ ва бо иродаи қавии худ Манзура марҳила ба марҳила пеш меравад. ҳар як машқ барои ӯ як дарси нав аст. ҳар як мусобиқа як таҷрибаи гаронбаҳо. баъд аз он мусобиқаҳо дар дигар давлатҳо бисёртар шуданд ва ҳамин тавр дар як сол ман 7 бор берун аз давлат, берун аз кишвар баромад кардам ва якумин мусобиқаи ман ҷои дуюм буд, дигар ҳамаи мусобиқаҳое ки баромад кардам ҷои якум буд. барои варзишгар будан танҳо дар толори варзиши тамрин кардан кофӣ нест. варзиш ба инсон тартиб, интизом ва тарзи ҳаёти солимро меомӯзонад. Манзура низ рӯзҳои худро маҳз бо ҳамин рӯҳия оғоз мекунад. ҳар субҳ ӯ бо машқҳои пагоҳирӯзӣ ва давидан дар назди хона рӯзи худро оғоз менамояд. ин машқҳо барои ӯ на танҳо одати хуб, балки қисми ҷудонашавандаи зиндагии варзишӣ гардидаанд. дар вақтҳои холигӣ бисёр вақт субҳ саҳарӣ бисёр вақт ба давиданӣ меравам ва қариб 3-4 километр бо ҳамроҳи ба давиданӣ меравам. ин хеле хуб аст барои варзишгарон ва бисёртар боз дар хона худам машқ мекунам. баъд аз анҷоми машқҳо Манзура омодагӣ мегирад ва ба мактаб меравад. зеро барои ӯ таҳсил низ мисли варзиш аҳамияти калон дорад. Манзура толибаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 55 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе мебошад. мактабе ки дар он орзуҳои наврасон шакл мегиранд ва қадамҳои аввалини онҳо ба сӯи ояндаи дурахшон гузошта мешаванд. ба ман Мансура хеле шахси наздикам ҳаст, ки дар синф ҳам дар бораи дарс ва инчунин аз дарс берун ҳам мо бо ҳамдигар дӯст ҳастем ва ман аз ҳамаи дастовардҳои ӯ хабар дорам ва тамоми яъне мусобиқаҳои ӯро низ нигоҳ мекунам. дар назари ман Манзура як шахси боистеъдод мебошад, ки дар тамоми мусобиқаҳои худ ҷойҳои намоёнро ба даст меорад. мо ҳамин тавр ба ин мактаб омадем ва хостем назари омӯзгорону ҳамсабақонашро дар бораи Манзура пурсем. маълум шуд, ки ӯ на танҳо дар варзиш, балки дар таҳсил низ намунаи ибрат аст. Манзура дар мактаб танҳо бо баҳои аъло мехонад. омӯзгоронаш аз заҳматдӯстӣ, интизом ва рафтори намунавии ӯ ифтихор мекунанд. Саидалӣ ва Манзура худро ҳамчун варзишгар нишон дода бошад ҳам дар муассиса хонандаи хоксор, поквиҷдон, некном меҳисобем мо, чунки ногуфта намонад Саидалӣ ва Манзура дар соли таҳсили
24 2025 дар муассисаи мо ҳамчун яке аз хатмкунандагони хонандаи синфи 9 ки бо шаҳодатномаи аъло хатм намуд аз ҳамо гурӯҳи хонандаҳо ба ҳисоб меравад. ҳамсабақонаш мегӯянд ки манзура ҳамеша ба дарсҳо бо омодагии ҷиддӣ меояд. ӯ на танҳо духтари босавод аст, балки дар бисёр мавридҳо ба дӯстону ҳамсинфонаш кӯмак мерасонад. ин хислати некаш нишон медиҳад ки варзиш инсонро на танҳо ҷисман, балки рӯҳан низ дуруст тарбия мекунад. ӯ Сайдалӣ ва Манзура ҳамчун дӯст ва ҳамчун дугона ба ман як шахсони хоксор, ҳалим ва меҳрубон аст ва ӯ доимо бо мо суханони хуб гуфта муомилаи хеле хуб менамояд. ӯ доимо дар озмуну олимпиадаҳои фанӣ фаъолона иштирок менамояд ва соли гузашта ва имсол дар озмунҳои фанӣ оид ба забон адабиёти тоҷик иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гаштааст ва дар оянда баъд Сайдалӣ ва Манзура таманно дорам ки ӯ яке аз чемпиононҳои дар сатҳи байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ ба ҳисоб рафта муаррифгари Тоҷикистони соҳибистиқломамон гардад. ҳамзамон Манзура ба омӯзиши забони англисӣ таваҷҷӯҳи зиёд дорад. I'm always thankful to my parents, to my teacher to my coach and the teachers of the school that always are happy for my achievements. And I want to say that in the future I want to took first place in the World Championship and in the Olympic Games. ӯ дар озмунҳои гуногун, олимпиадаҳои фанӣ низ иштирок менамояд ва кӯшиш мекунад донишу ҷаҳонбинии худро васеъ гардонад. зеро барои варзишгари имрӯза танҳо қувваи ҷисмонӣ кофӣ нест. варзишгар бояд доно, босавод ва дорои ҷаҳонбинии васеъ бошад. вай аз хурдӣ шавқу рағбати хеле зиёд дошт ки дар варзишҳои дар ҳар гуна олимпиадаҳо ва варзишҳо иштирок варзад ва мехоҳад ки давлати худ Тоҷикистонро баланд бардорад. аз ҳамин сабаб то имрӯз яъне то синфи 10 шуданаш дар ҳар гуна варзишҳо иштирок намуда сазовори ҷои намударо ишғол кардааст. ба ғайр аз он ки вай варзишгари моҳир буданашон, боз инчунин вай дар олимпиадаҳои фанӣ аз ҷумла сатҳи байналмилалӣ, мисол дар озмуни фанӣ аз забони англисӣ иштирок намуда сазовори то даври ҷумҳуравӣ рафта сазовори ҷои сеюмро ишғол намудааст. боз дар беҳтарин донандаи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок вардид ва сазовори ҷои намударо ишғол варзид. ба ғайр аз он ки вай варзишгари моҳир буданашон, боз дар мактаб, дар муассиса моро барои ҳалли масъалаҳои гуногун, масъалаҳои душвор ба мо ёрӣ мерасонад, боз бо мо ҳамсӯҳбат мебошад ва дар бораи варзишҳо, дар бораи озмунҳое ки вай иштирок карда буд, бо мо ҳамсӯҳбат мебошад. мехоҳам дар донишгоҳи забонҳо дохил шавад. мехоҳам асосӣ мехоҳам ки забони англисиро ҳамин бо авҷи аъло донаду дар оянда як мутахассиси хуб шаваду дар ин соҳа мехоҳам ба ӯ муваффақият орзу мекунам ки ба орзуяш расад ва забони англисиро соҳаи забондонишам вай кунад, пурзур кунад. вақте ба зиндагӣ ва фаъолияти чунин наврасон назар мекунем, ба хубӣ эҳсос менамоем ки дар ҷомеаи мо насли фаъолу умедбахш ба воя мерасад. Манзура Сайдалиева яке аз он гулдухтарони тоҷик аст ки бо меҳнату талошҳои пайваста роҳи худро дар варзиш ва таҳсил пайдо кардааст. барои як духтар доштани чунин маҳорат, ҷасорат ва иродаи қавӣ воқеан ҳам шоистаи таҳсин аст. дар оянда мо боварӣ комил дорем, яъне умед ҳосил кардан мо мумкин аст ки Манзура яке аз толибилмони фаъоли муассисаи мо ба ҳисоб меравад ва дар оянда ба ҳисоб равад. ман орзу дорам, умед дорам ки Манзура ба монанди варзишгарон духтарони мо Мавзуна Чориева яке аз варзишгарони номии халқи миллати хеш худамо гардад. рӯзи Манзура танҳо бо машқу мусобиқа ва дарсҳои мактаб ба анҷом намерасад. пас аз дарсҳо ӯ ба хона бармегардад ва ҳамчун духтари калони оила кӯшиш мекунад ки дар корҳои хона саҳми худро гузорад.
бисёр вақт чӣ хӯроке ки ман хоҳам ба ман маъқул бошад, агар ҳам натавонам онро тайёр карда, ё аз модарам мепурсам, ё аз шабакаҳои интернетӣ кофта онро тарзи тайёр карданашро ёд мегирам. Дар хона бисёр вақт ба модарам ба корҳои хона ёрдам медиҳам. бо вуҷуди ин ҳама машғулиятҳо, таҳсил, варзиш ва корҳои хона Манзура боз ҳам барои худ вақти холӣ пайдо мекунад. вақте ки фурсати муносиб пайдо шавад, ӯ ба шуғли дӯстдоштааш рӯ меорад. шуғле ки шояд камтар касе дар бораи он медонад. Манзура ба санъати расомӣ низ шавқи зиёд дорад. дар лаҳзаҳои ором ӯ дар як гӯшаи хона менишинад ва бо қаламу ранг манзараҳои зебои табиат ва тасвирҳои гуногун мекашад. ин шуғл барои ӯ на танҳо як машғулияти оддӣ, балки як роҳи истироҳатии рӯҳӣ мебошад. зеро санъат ҳам мисли варзиш метавонад эҳсосоти инсонро баён кунад. албатта вақте ба зиндагии Манзура назар мекунем, суоле ба миён меояд: чӣ гуна як духтар метавонад ҳамзамон толибаи пешқадам бошад, дар варзиш тамрин кунад, ба оила кӯмак расонад ва боз ба шуғли дӯстдоштааш машғул шавад? ҷавоб хеле сода аст. ҳама чиз аз хоҳиш, ирода ва муҳаббат ба кор сарчашма мегирад. Манзура инро на танҳо бо сухан, балки бо амал нишон медиҳад. ӯ исбот мекунад, ки агар инсон ҳадаф дошта бошад ва вақтро дуруст истифода барад, метавонад дар чанд самт муваффақ шавад. фарзанд дона, набира мағзи дона. вақте ки баромади инора мебинам, бовар кунед, ман дилам ҳамин хел метапад, ки намедонам айрӯи чанд метапад. ҳамин хел хурсанд мешавам, худамро дигар идора карда наметавонам. шукргузорӣ мекунам, шукргузорӣ мекунам, ки моро ба ин рӯзҳо худованд расонд. баъд аз анҷоми корҳои рӯзмарра Манзура боз ба роҳи дигар мебарояд. роҳе ки барои ӯ хеле муҳим аст. ӯ омодагӣ мегирад ва ба толори тамрин раҳсипор мешавад. зеро хуб медонад, ки қисмати асосии рӯзи ӯ ҳанӯз дар пеш аст. толори варзишӣ ин танҳо як макони машқ нест. инҷо мактаби ирода, сабр ва ҷасорат аст. маконе ки дар он варзишгарон на танҳо ҷисман, балки рӯҳан низ қавӣ мешаванд. ҳар рӯз дар ин толор даҳон наврас ҷамъ меоянд. ҳар кадоме бо орзуҳои худ, бо ҳадафҳои худ ва бо боварӣ ба фардои беҳтар. Манзура низ яке аз ҳамин наврасон аст. ӯ ба толор бо эҳсоси масъулият меояд, зеро медонад, ки ҳар як машқ метавонад ӯро ба қадамҳои дигар ба сӯи орзуҳояш наздиктар кунад. падару модарам вақте ки устодам ба ман мегӯянд, ки ту метавонӣ ва ту аз онҳо хеле хубтарӣ, бояд машқ зиёдтар кунӣ, ҳамин суханҳои онҳо рӯҳияи ба ман мебахшанд, ки ин варзишро давом диҳам. қариби 1 сол мешавад дар инҷо машқ мекунам. Сайдалия ва Манзура хеле варзишгари зур аст. мо умед дорем. ман мехоҳам, ки мисли вай пешқадам шавам. дар ин ҷо машқҳо осон нестанд. гармкунии тӯлонӣ, иҷрои ҳаракатҳои техникӣ, такрори зарбаҳо ва рақобат бо ҳамроҳон, ҳамаи ин аз варзишгар сабру тоқат ва иродаи мустаҳкам талаб мекунад. маҳз ҳамин машқҳои сахтанд, ки рӯзе варзишгарро ба минбари ғалаба мебарад. он чизе ки ман масалан дигарода мегӯям, бояд ҳамин кор кунем, агар ман аи кунҷи зал ба дигар кунҷи зал равон, вай шогирд метавонад кор накунад вақте ки ман нигоҳ намекунам. Манзура хеле не. Манзура агар гал зонам, то ки ман бас нагӯ, Манзура бас, вай кор мекунад. ҳамин бартарият фарқш мекунад. Тило дар ҳама ҷо ҳастанд, ҳатто барои духтарон, зиёдтар барои духтарон, барои он ки ман дар рафти тамринҳо кӯшиш мекунам, ки дар баробари писарҳо хубтар тамрин кунам ва тамринҳои хубтарро нишон диҳам. ин ба ман хеле каме қиин аст, каме мушкил аст, аммо вақте ки ман дар толори варзишӣ бо писарҳо рақобат мекунам, бо писарҳо тамрин мекунам, дар мусобиқаҳо ба ман осонтар мешавад, ки бо духтарҳо рақобат кунам. Манзура бо ҷиддият
ҳар як машқро иҷро мекунад. вай кӯшиш менамояд ки ҳар рӯз аз дирӯза беҳтар бошад. манзура дар тамринҳо ҳамеша бо ҷиддият кор мегирад. ӯ ҳар як маслиҳату дастури мураббии худро бо диққат гӯш мекунад ва кӯшиш менамояд ки онро ҳатто беҳтар аз интизори амалӣ созад. маҳз ҳамин ҷиддият ва меҳнати пайваста сабаб гардидааст ки манзура имрӯз дар мусобиқаҳои зиёди ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда борҳо сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардад. вақте ки дар лертураи варзиш ҷода толори варзишда машқ мекардам, аз ина нигоҳ накарда хоҳарош, додарош, баъд ай фарзанди дигари ман бачаакош, биби чӣ баъд фақат манзура, мо чӣ, мо ба намеравем? ман гуфтам марҳамат, агар шумо ки маъқул бошад, ҳамамон меравем. ҳамашона қатор карда гирифта бурдам назди Далер Тураев. гуфтам мана ҳамаи амино шогирдои шумо. вақте ки баъд Далер ҳамунҷа гуфт ки ин духтарак ояндаи бисёр бузург дорад, ҳама тарафа машқ мекунад. вақте ки аз шаҳри Тошканд омадан, мо рафтем пешвозгирӣ, вокзал роҳи Оҳан. вақте ки аз поезд фуромадан, айдарун буромадан, хай унҷа мо пешвоз гирифтем бо гул гулдаста. вақте ки рафтем, баромад Манзура, таги чашмаш бовар мекунед сип сиёҳ. ҳамихел дилам вай шуду. ба Далер гуфт ки хай ака ҳамихел Манзурам худаш нороҳат ҳис кард. ман гуфтам Манзура ҷон, варзиш бе ин намешавад ва ами мусобиқа мекунӣ, лат мехӯрӣ, туям мезананд, ту вайро мезанӣ, ҳамин қариқати ту ҷойҳои намоёнона сазовор мешавӣ. вақте ки падарам ӯро ба теквандо овард, мо машқҳои ӯро, мо тамринҳои ӯро дида, теквандо ITF барои мо хеле писанд омад. ман бо ҳамроҳи апаи дигариам Фаришта Сайдалиева ба падарам гуфтем ки моро ҳам низ ба ҳамин толор барои машқкунӣ монад. ҳар як мусобиқа барои ӯ як қадами дигар дар роҳи таҷриба ва камолоти варзишӣ буд. дар ин роҳ ӯ бо рақибони пурқувват рӯбарӯ шуд, мубориза бурд ва маҳорати худро боз ҳам сайқал дод. яке аз дастовардҳои муҳимтарини ӯ иштирок дар чемпионати ҷаҳон аз намуди таеквондои ТФ мебошад. дар ин мусобиқаи бонуфуз Манзура тавонист маҳорати худро нишон диҳад ва ба гирифтани медали биринҷӣ шарафёб гардад. соли 2024 дар ҷоми ҷаҳон президент федератсияи таеквондо ITF Риёнг Сон ҷеғ задагӣ буд пеши худаш. баъд ман ҳамҷаба 2 соат шитагӣ будам. он вақте ки ман шитагӣ будам, Манзурая ба майдон ҷеғ задан. Манзура одат кардагӣ буд ки фақат қатиман вақте ки ман дар пешаш, вай мара гӯш мекунад, бо диққат баро ман мекунад. ҳамунҷа ба ман 2 соат шитагӣ будам, гап задам. вақте ки ман баромадам, ман дидам ки Манзура баромад дорад. ай худи кунҷи дигар зал дадаш дод зад, гуфт ки Далер дав, Манзура бету наметонад. ман вақте ки омадам шиштам, бинам ки якум раунд тамом шид, Манзура камака худша гум кардагӣ буд. вақте ки мая дид, Манзура тамоман дигар шуд.
ҳама баъд гуфтанд мо аҳамият додем вақте ки ту нести манзура бету наметавона баромад карда. манам гуфтам ман ҳамин аҳамият додам. ҳамин натиҷа ҳамин 2022 сол қариб якум боида агар ман ҳамуҷа ба мумкин намедавидам бой медодам манзура. ин натиҷа барои як варзишгари наврас дастоварди бузург ба ҳисоб меравад. аммо барои Манзура ин танҳо як қадами аввал дар роҳи муваффақиятҳои бузургтар аст. илова бар ин ӯ дар мусобиқаҳои байналмилалии дигар низ ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. унвони қаҳрамонӣ дар ҷоми Осиё, ҷоми ҷаҳон ва даҳо мусобиқаҳои дигар аз ҷумлаи натиҷаҳои арзандаи ӯ маҳсуб меёбанд. ҳар як медал, ҳар як диплом ва ҳар як ҷоизае ки имрӯз дар гӯшаи дастовардҳои Манзура дида мешавад, натиҷаи меҳнати зиёд ва талошҳои пайваста мебошад. اول ما کم در سلامتی هم در همون جا انقدر بد می شود و به این نگاه نکرده به رقیبات ها می برایم و رقیبانم از روسیه بودن خیلی از قد نگاه کرده خیلی از قد من بلند بودن نظر به من آنها من رو مغلوب می سازند از 3 نمود برآمد کردم از 2 نمودش جای سوم رو اشغال کردم در چمپیونات جهان. Манзура ба бисёрӣ ба 2 намуд баромад мекунанд. Тили спарринг ба аксарияташ ба 2 намуд ҷои якума мегирифт. ҷоми Осияда ҳам ба тили якум ҷой гирифт, ҳам ба спарринг. ҷоми ҷаҳонда ҳам ба тил, ҳам ба спарринг. Ба мусобиқае ки ҷаҳонӣ меравад, якум ҷо мегирад ҳар дузда. Охирон мусобиқа ӯ сол дар Абу-Даби шуд, дар Ал-Айн якумин бор дар 2 намуд сеюм ҷой гирифтагӣ буд. ягон бор набуд ки Манзура бе ҷои якум ба Душанбе баргашта биёяд. Лекин баъди вай мусобиқа Манзура бу бисёртар сар кард вай машқ кардана. Ман умед дорам ки соли дигар дар чемпионати ҷаҳон худо хоҳад Манзура ҷои якум оли мегирад. барои варзишгари ҳақиқӣ пирӯзии дирӯза ҳеҷ гоҳ нуқтаи анҷом нест. баръакс, ҳар як дастовард ӯро ба ҳадафҳои боз ҳам бузургтар роҳнамоӣ мекунад. имрӯз Манзура тамринҳоро боз ҳам ҷиддитар анҷом медиҳад. ӯ медонад ки роҳи муваффақият ҳамеша идома дорад. ҳадафи асосии ӯ хеле равшан аст. дар чемпионати ҷаҳони соли оянда натиҷаи боз ҳам беҳтар нишон додан. ӯ орзу дорад ки медали биринҷии имрӯзаро ба медали тилло табдил диҳад. حالا باشد در شهر تاشکند ماه اپریل مسابقه می شود و همون مسابقه تیاری دیده ایستاده‌ایم. من امیدوارم که در همون مسابقه رقابتی خیلی خوب نظر به دیگر مسابقه ها هم نشان داده باز یک باوری استادم رو باوری پدر مادرم به خود به دست آورم که من میتوانم همون کار را کرده. در وقت مشق نسبت دیگر دختران منظوره خیلی نتیجه های خوب نشان میدهد که من با منظوره سیدعلی و مسابقه های کلان رفته بودم. یکم مسابقه رفتگیم با همراه منظوره سیدعلی و تاشکند 2023 بود که در آنجا نتیجه خوب 3 رقیب خودش را زد و جای اول را گرفت و همین در تابستان با منظوره سیدعلی و ما در العین ابودابی با تکواندو GTF
чемпионати ҷаҳон рафтем ки дар он ҳар дуи худамон ҷои сеюмро гирифтем ки сазовори ҷои сеюми чемпионати ҷаҳон шудем ва манзура Саидалиева ва 2025 2025 2024 ҷои якум ҷоми ҷаҳон гирифта буданд ва натиҷаҳои хуб нишон медиҳад. бо дастгирии оила ва роҳнамоии мураббӣ манзура қадам ба қадам ба орзуҳои худ наздик мешавад ва исбот мекунад ки духтарони тоҷик низ метавонанд дар варзиш ба дастовардҳои бузург ноил шаванд ва бо ирода ва меҳнати худ номи миллатро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардоранд. асосан аз варзише ки ман машқ мекунам таеквондои деф ба дигар варзиш гузаштан осон аст барои мо, барои он ки техникае ки мо рақобатҳое ки мо зарбаҳое ки мо истифода мебарем дар дигар варзишҳо низ истифода бурда мешавад ва ба шумо мисол меорам Муҳаммад Наимов ки чемпиони UFC аст, дар рақобатҳои UFC баромад мекунад. Он ҳам низ таеквондо машқ мекард дар устоди ман Далел Зуев, он ҳам низ машқ мекард ва ман устодам ҳатто ба ман тавсия доданд ки ба намуди варзиши бокс ё ин ки таеквондо ВТФ ки намуди олимпӣ мебошад ба онҳо камтар машқ кунам ба он намуд ва ҳатто дар ягон мусобиқа худамро бисанҷам. Бошад соли 2027 дар давлати Корея мусобиқаи чемпионати ҷаҳон баргузор мегардад ва ба ҳамон мусобиқа тайёрӣ мебинем ва мехоҳам ки медали тиллои чемпионати ҷаҳонро ба даст орам ва баъд аз он кӯшиш мекунам ки дар бозиҳои олимпии соли 2028 иштирок кунам ва ҷои намоёнро интихоб кунам. ва албатта роҳи варзиш барои духтарон ҳамеша осон нест. ин роҳ сабру ҷасорат, иродаи қавӣ ва боварии комил ба худ талаб мекунад. на ҳар кас метавонад чунин масъулиятро ба дӯш гирад, аммо манзура аз он духтаронест ки аз мушкилиҳо наметарсад. ӯ хуб медонад ки ҳар як қулаи баланд танҳо бо заҳмат фатҳ мешавад. ҳар касе ки ба орзуҳои худ содиқ мемонад ҳатман рӯзе самараи заҳмати худро хоҳад дид. манзура низ имрӯз бо ҳамин боварӣ дар ин пайроҳа қадам мезанад, пайроҳае ки ҳар рӯз ӯро ба орзуҳои бузург наздиктар мекунад.